ба Тоҷикистон дастгоҳҳои нави ташхискунандаи мутобиқати генетикии наварӯсон ворид шудааст, ки бояд шонси таваллуди фарзанди солимро бисанҷад. муовини вазири беҳдошти Наврӯз Ҷаъфаров мегӯяд, ин дастгоҳҳои аз Олмону Русияву Чин ворид шуда дар маркази нави миллии ташхиси генетикӣ гузошта шуданд. Ин дастгоҳҳо ба гуфтаи ӯ на танҳо мутобиқати генетикии ҷуфтҳо, балки ҳамчунин мавҷудияти иллату айб дар тифли ҳанӯз дар батни модар бударо муайян мекунад. дар баъзе шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон аллакай ин дастгоҳҳо гузошта шуданд. Масалан, дар Кӯлоб бо дастури идораи ақди никоҳи давлати ЗАГС даҳҳо ҷуфт пеш аз арӯсӣ аз ин ташхис гузаштанд. аз 2 марти соли 2015 43 нафар издивоҷкунандагони танҳо оилаҳои ҷавон аз ташхиси духтур гузашта, аз муоинаи тиббӣ гузаштанд ва барои бастани ақди никоҳ ба мо муроҷиат намуданд, хулоса гирифта оварданд ва ақди никоҳи худро ба таври қонунӣ баррасӣ мекарданд. дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ дар минтақаи Кӯлоб 374 оилаи нав ба қайд гирифта шудааст. ва ҳоло мавзӯи ташхиси генетикии ҷуфтҳоро бо муовини вазири беҳдошти Тоҷикистон Наврӯз Ҷаъфаров дар миён мегузорем. аввалин саволе ки ба ҷаноби Наврӯз Ҷаъфаров додем ин буд, ки таҷҳизоти ворид шуда аз чӣ иборат аст ва бар асоси кадом меъёр ташхиси генетикӣ анҷом мешавад. яке аз биноҳои пажӯҳишгоҳи илми тадқиқотии акушерии гинекологӣ ва перинатологии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардид, чунки дар он ҷо то ҳол низ генетик мутахассис генетик фаъолият менамояд ва дар баробари ин қарор қабул карда шуд, ки дар ин ҷо як ташхисгоҳ озмоишгоҳи пурраи замонавӣ ташкил карда шавад ва дар ин ташхисгоҳ, яъне ки озмоишгоҳ, таҷҳизоти муосири муайянкунандаи генетикӣ, яъне ки PCR ном мебаранд, ки бо таҷзияи ҳам иммуноферменти ва ҳам таҷзияи занҷираи полимеразӣ метавонад, ки ДНК-ҳои одамизодро омӯхта барояд ва дақиқ кунад, ки мисол то чӣ гуна онҳо аллакай дар таркиби худ ягон мутаносибӣ ё ин ки ғайри мутаносибӣ дошта бошанд. аз ҷаноби Ҷаъфаров инчунин пурсидем, шумо ҳамчун як табиб ба он афроде ки ҳанӯз ҳам дар фикри издивоҷи хешутаборӣ ҳастанд, аз назари тиббӣ ва касбӣ чӣ машварат дода метавонед? агар дар кадом насли ҳамин хешутабори наздик ин ё он беморӣ мавҷуд бошад ва дар баробари ин онҳо боз мисол бо дигар мисол хешовандони наздики худ хоҳанд, ки хешутаборӣ дошта бошанд ва фарзандони худро яъне ки пешниҳод мекунанд ва ақди никоҳ мебанданд, яъне ки онҳо шояд ки надонанд, ки ин гуна бемориҳо мавҷуд ҳастанд. Бинобар ин мо тасмим гирифтем, ки аввал таҳлили дақиқ мегузаронем ва дар баробари таҳлили дақиқ гузарондан санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, яъне ки ҳуҷҷатҳои расмиро ҷиҳати таъин намудани муоинаҳои тиббӣ пеш аз издивоҷ таҳия мекунем ва дар асоси ҳуҷҷатҳои қабулшуда ин чораҳоро яъне ки ба мардум, ба аҳолӣ пешниҳод мекунем. чанд моҳ инҷониб ташхисҳои довталабона баргузор мешаванд? оё мисолҳои ошкоршавии ҷуфтҳои номуносиб ҳам ҷой доштанд? танҳо дар шаҳри Душанбе дар яке аз бемористонҳо мо муайян карда тавонистем, ки танҳо дар як моҳе, ки мисол зиёда аз 115 нафар зиёдтар кӯдакон барои нисбат ба ҳар гуна бемориҳо муроҷиат карда буданд, қариб 2% онҳо аз ҳамин никоҳи наздик буданд. ташаккур ба саволҳои радиои озодӣ муовини вазири беҳдошти Тоҷикистон Наврӯз Ҷаъфаров посух дод.